ассалому алайкум бинандагони азиз, мардуми сарбаланду саодатманди водии зархези Фарғона, инак нашри навбатии бахши хабарии Паёми Роз аз тариқи телевизиони Сух манзури шумо мегардад. Дар студия бо шумо Ҷаҳонгир Собиров. 10 март яъне дирӯз президент Шавкат Мирзиёев бо тақдимоти пешниҳодҳо оид ба такмил додани низоми тайёр намудани кадрҳои муҳандисӣ барои соҳаҳои кишоварзӣ ва хоҷагии об шинос шуд. Тафсилоти пурра дар шарҳи аввалини мо. таъкид гардид ки дар бисёр соҳаҳо илм аз ҳаёти воқеӣ то андозае дур шудааст. дар татбиқсозии баъзе лоиҳаҳои бузург дар соҳаҳои кишоварзӣ ва хоҷагии об низ ба асоснокунии илмӣ ва экспертиза таваҷҷӯҳи кофӣ дода намешавад. Инчунин иқтидори олим ва муҳаққиқон пурра истифода намегардад. дар натиҷа баъзе лоиҳаҳо самараи дилхоҳро намедиҳанд. ҳоло дар донишгоҳи таҳқиқоти миллии донишкади муҳандисони ирригатсия ва механизатсиясозии соҳаи кишоварзии Тошканд ки 7 факултет, 37 кафедра ва 38 самти таълим амал мекунад, зиёда аз 11000 донишҷӯ таҳсил мекунанд. сатҳи таъмини шуғли хатмкунандагон 93%-ро ташкил медиҳад. дар донишгоҳ шумораи донишҷӯён ва профессорустодони хориҷӣ низ пайваста меафзояд. ҳамзамон бо мақсади таъмини ҳамоҳангии назария ва амалия дар тайёр кардани кадрҳои муҳандисӣ зарурати ба таври васеъ ҷорӣ намудани низоми таълими дуалӣ таъкид гардид. мувофиқи низоми нав ки пешниҳод шуд, донишҷӯён 4 рӯз донишҳои назариявӣ мегиранд ва 2 рӯз дар корхонаҳои истеҳсолӣ таҷрибаомӯзии музнокро анҷом медиҳанд. аз ҷумла дар самти хоҷагии об барои сарфаи об ва ташкили самараноки обёрӣ дар соҳаи гидротехника ва гидроэнергетика, бетон кардани каналҳо, тартиб додани смета ва иштирок дар сохтмони нерӯгоҳҳои хурди барқиобӣ, дар самти механизатсиясозии кишоварзӣ барои омода кардани техника ва иштирок дар ҷамъоварии ҳосил имконият фароҳам мегардад. зикр гардид ки қисми зиёди захираҳои обии мамлакат ба манбаъҳои фаромарзӣ вобаста мебошанд. аз ин рӯ тайёр намудани кадрҳои дипломатӣ дар соҳаи захираҳои об яке аз вазифаҳои муҳими стратегӣ ба ҳисоб меравад. пешниҳод оид ба густариши барномаи магистратураи дипломатии байналмилалии об ва зиёд намудани ҷойҳои қабул дар асоси гранти давлатӣ дар донишгоҳ ҷонибдорӣ гардид. тавассути ин барнома омодасозии мутахассисони баландихтисос барои давлатҳои ҳамсоя дар назар аст. дар муаррифӣ tashabbusҳои нав оид ба тақвияти иқтидори илмиву инноватсионии донишгоҳ низ баён гардиданд. бахусус бо истифода аз дронҳо ба роҳ мондани хизматрасониҳо ҷиҳати мониторинги майдонҳои кишт, пешгӯии ҳосилнокӣ, мубориза бо ҳашароти зараррасон, инчунин дар асоси маълумоти мониторинги кайҳонӣ таҳияи тавсияҳои илмӣ ба нақша гирифта шудааст. бо ин мақсад дар донишгоҳ курсҳои омӯзиши идоракунии дронҳо роҳандозӣ мешавад. лабораторияи таҳқиқоти кайҳонӣ ва моҳвораҳо, озмоишгоҳи маҷмӯии илмиву тадқиқотӣ ташкил мегарданд. илова бар ин нақшаҳо оид ба ҷорӣ намудани низоми идоракунии рақамӣ ва КПИ, инчунин ташаккули низоми омодасозии кадрҳо дар асоси занҷираи мактаб, техникум, донишгоҳи истеҳсолот пешниҳод гардиданд. дар анҷоми муаррифӣ роҳбари давлат ба масъулон аз рӯи такмил додани низоми тайёр намудани кадрҳои муҳандисӣ барои соҳаҳои кишоварзӣ ва хоҷагии об, таъмини ҳамоҳангии илм ва амалиёт, инчунин васеъ ҷорӣ намудани технологияҳои пешрафта супоришҳои дахлдор дод. ҳилоли аҳмар як созмони гуманитарӣ мебошад ки бо мақсади расонидани кӯмак ба осебдидагон дар ҳолатҳои фавқулодда, ҷангҳо, офатҳои табиӣ ва дигар мушкилот амал мекунад. он ба конвенсияҳои Женева ва принсипҳои созмони байналмилалии ҳилол ва салиби сурх мувофиқ фаъолият мекунад. дар ӯзбекистон низ дар вилоятҳо шуъбаҳои ин созмон фаъолият мебаранд ва таҳти назорати давлат қарор доранд. мавзӯъро давом медиҳем. yoki avtoavariya holatida, masalan, o'sha holatda biz minutlar ichida aka aytgandek, tezda biz yordam ko'rsatmasak, u o'lim holatiga, nogironlik holatiga kelib qolishi mumkin. дар доираи иҷрои қарори Девони вазирон ва қарори ҳокими вилояти Фарғона аз 29 октябри соли 2025 барои кормандони мактабҳои ноҳияи Сух семинаре оид ба ёрии аввалия ба қурбониёни ҳолатҳои фавқулодда баргузор гардид. чорабинӣ бо мақсади баландбардоштани малакаҳои омӯзгорон ва омода намудани онҳо ба ҳолатҳои фавқулодда ташкил шуд. bu yerda eshitib ko'ramiz. Demak, bizga alomatlar yo'q. Urmayapti yurak. Bu kishim aytgandek, ko'krak qafasini to'rga bo'lib o'zimizga metga qilamiz. Qo'limizda kuchsiz qo'l pastda, kuchli qo'l yuqorida bosim beramiz. Yelkamiz mana shunday holatda turishi kerak. 30 marta katta insonlarda 5-6 sm ichkariga bosaverasiz. Sababi yuragimiz mana shunday holatda biz kislorod yetkazib berishimiz kerak. Qattiq
bosim 5-6 santimetr chuqurlikda 1 2 3 4 5 6 7 10 20 30 marta bosdik. намояндагони созмони ҳилоли аҳмар ки дар вилояти Фарғона намояндагӣ доранд дар семинар ширкат намуданд. ҳилоли аҳмар созмони байналмилалӣ мебошад ки вазифаи асосии он расонидани кӯмак ба афроди осебдида дар ҳолатҳои фавқулода мебошад. семинар дар толори маҷлисҳои мактаби рақами 1 бо иштироки омӯзгорони тайёрӣ то ҳарбӣ баргузор шуд. кормандони созмон ба иштирокдорон маълумот доданд ки дар ҳолатҳои фавқулода аз ҷумла сӯхтор, заминларза ва дигар офатҳои табиӣ расонидани ёрии аввалия аҳамияти ниҳоят калон доранд. онҳо фаҳмониданд ки кадом чораҳоро бояд фавран амалӣ кард то зарарҳо кам карда шаванд ва қурбониён бо беҳтарин тарз дастгирӣ гиранд. иштирокдорон на танҳо дониши назариявӣ гирифтанд, балки малакаҳои амалӣ низ омӯхтанд. тарзи дурусти ба қурбониён ёрӣ расонидан ва истифодаи лавозимоти зарурӣ ки дар семинар омӯзонида шуд метавонад самаранокии кӯмакро зиёд кунад. дар анҷоми семинар ба ҳама иштирокдорон сертификатҳои тасдиқкунанда супорида шуданд ки иштироки онҳо ва малакаҳои омӯхташударо расман собит мекунад. ин гуна чорабиниҳо малака ва омодагии кормандонро баланд мебардоранд ва ҳамкории муассисаҳо бо ташкилотҳои маҳаллӣ ва байналмилалиро тақвият медиҳанд ки дар шароити воқеӣ расонидани кӯмакҳои муассирро осонтар мекунад. Burunni qissamizda o'zimizga o'pkamizga to'ldirib 2 marta to'liq havo beramiz, ko'zimiz ko'krak qafasida bo'lsin. Sababi bergan havomiz keldimi, kelmadimi bu narsani ko'rib turishimiz kerak. истифодаи ғайриқонунии таҷҳизоти махсуси рӯшноӣ яъне мигалка ва садо яъне сирена дар мошинҳои шахсӣ дар Ӯзбекистон қатъиян манъ карда шудааст. фақат баъзе нақлиёти махсуси давлатӣ ҳақ доранд аз онҳо истифода кунанд. барои пешгирӣ аз насб ва истифодаи чунин дастгоҳҳо дар мошинҳои шахсӣ кормандони хадамоти бехатарии ҳаракат дар роҳи ноҳияи Соғ корҳои профилактикӣ анҷом медиҳанд. дар Ӯзбекистон насб ва истифодаи таҷҳизоти махсуси рӯшноӣ яъне мигалка ва садо яъне сирена дар воситаҳои нақлиёт барои ҳама мошинҳои хусусӣ қатъиян манъ мебошад. қонунгузорӣ истифодаи чунин таҷҳизотро маҳдуд ба воситаҳои нақлиёти махсус кардааст, аз ҷумла хадамоти ёрии таъҷилӣ, сӯхторнишонӣ, бонкҳо, хадамоти бехатарии ҳаракат дар роҳ, дигар сохторҳои қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ ва тартибот. истифодаи мигалка ва сирена дар мошинҳои хусусӣ, насб кардани таҷҳизоти ғайриқонунӣ, инчунин мавҷудияти расмҳо, навиштаҷот ва аломатҳои рангии графикӣ ки ба талаботи қонун ҷавобгӯ нестанд қатъиян манъ аст. ин амал хилофи қонун буда барои соҳибон ва насбкунандагони таҷҳизот паёмадҳои ҷиддӣ дорад. ҳангоми ошкор шудани қонуншиканиҳо тадбирҳои зарурӣ на танҳо нисбат ба соҳибони воситаҳои нақлиёт, балки нисбат ба насбкунандагони таҷҳизоти ғайриқонунӣ низ андешида мешаванд. ин чораҳо барои таъмини бехатарӣ дар роҳҳо ва ҳифзи ҳуқуқи шаҳрвандон роҳандозӣ мешаванд. бо мақсади фаҳмонидани қоидаҳои қонун ва баландбардоштани ҳушёрии ронандагон дар ноҳияи Соғ, кормандони хадамоти бехатарии ҳаракат дар роҳ ба нуқтаҳои савдои қисмҳои эҳтиётии автомобилҳо ва нуқтаҳои таъмири мошинҳо ташриф оварда корҳои тарғиботӣ анҷом доданд. дар ин вохӯриҳо ронандагон ва соҳибони мошинҳо бо хатарҳои истифодаи ғайриқонунии таҷҳизоти махсус ва паёмадҳои он шинос карда шуданд. mana hozir belgilanmagan, maxsus bo'lmagan transport vositasiga migalka o'rnatayotganligini biz guvohi bo'ldik. Shu hali o'rnatishga to'liq ulgurmagan. Shu birinchi marta sizga ogohlantirish berib o'tilyapti. Mana sizga oldin ham oldingi safar kelib aytilgan bu holat bo'yicha migalka, yaltirovchi, mayoqchalar, migalkalar o'rnatish mumkin emas. Shuning uchun sizni oxirgi marta ogohlantirib o'tilyapti. Javobgarlik masalasi bor bu holat bo'yicha. Buni faqatgina maxsus transport vositalariga o'rnatib berasiz xolos. Tushunarlimi usta? мутахассисон таъкид мекунанд ки истифодаи таҷҳизоти махсуси рӯшноӣ ва садо бидуни иҷозат метавонад ба халал дар ҳаракати роҳ, саркашии ронандагон ва хатар ба ҷомеа оварда расонад. қонунгузорӣ барои маҳдуд кардани истифодаи ғайриқонунӣ қоидаҳои равшан ва ҷиддӣ муайян кардааст. намояндагони хадамоти бехатарии ҳаракат дар роҳи ноҳия ба нуқтаҳои фурӯши қисмҳои эҳтиётии автомобилҳо, нуқтаҳои таъмири воситаҳои нақлиёт ва дигар ронандагон муроҷиат намуда ҳушдор доданд ки истифодаи ин дастгоҳҳои манъшуда хилофи қонун буда нисбати чунин амал чораҳои ҷиддӣ андешида мешавад. аз ин ҷиҳат ба амалҳои ғайриқонунӣ даст назананд. Xabaringiz bor, transport vositalariga sotayotgan migalka, sirena chiroqlari o'sha sotish taqiqlangan.
agar mabodo sizda ham bo'lsa o'z ixtiyoringiz sotishni to'xtatishingizni talab qilib qolamiz. Agar sotadigan bo'lsangiz mana sizga nisbatan qonuniy tartibda chora ko'rish nimasi bor. Mana hozir yaqinda o'zimizda chiqqan haydovchimizga mana kecha kuni qonuniy tartibda chora ko'rildi. Ruxsatsiz u maxsus belgilangan transport vositalariga mo'ljallangan ushbu mayoqchalar, o'sha sirena, ovoz kuchaytiruvchi moslama shu bilan gulishtirilgan. Qo'shiladigan hali ovozni kuchaytirib beradigan ular faqat maxsus transport vositalariga mo'ljallangan xolos. ҳар яки мо хосса соҳибони воситаҳои нақлиёт бояд дар кунанд ки риояи қоидаҳои роҳ ва қонунгузории Ӯзбекистон барои таъмини амният ва тартиботи ҷамъиятӣ аҳамияти калон дорад. аз ин рӯ ба мошинҳои худ мигалкаву сирена насб накунед ва хилофи қонун амал нанамоед. дар вилояти Фарғона рехтаҳои тилло ки мекӯшиданд ғайриқонунӣ ба Қирғизистон интиқол дода шаванд фош ва мусодира гардиданд. дар ин бора садорати вилоятии хадамоти амнияти давлатӣ хабар дод. дар ҳамкории шӯъбаи вилоятии хадамоти амнияти давлатӣ бо кормандони гумруки вилояти Фарғона барои пешгирӣ аз қочоқи молу сарватҳои моддӣ чораҳои фаврӣ яъне зудамал андешида шуд. ҳангоми гузаштан аз гузаргоҳи гумрукии Вадил Авто мошини Дамаски сокини ноҳияи Фарғона соли таваллудаш 1996 идора мекард тафтиш шуд. дар дохили кузови мошин 4 рехтаи тилло ки ғайриқонунӣ пинҳон карда шуда буданд фош ва мусодира карда шуданд. тибқи хулосаи коршиносон вазни холиси рехтаҳои тилло 1 килограмму 232 грамм ва арзиши умумии онҳо 2 миллиарду 182 миллиону 466 ҳазор сумро ташкил медиҳад. бар асоси ин ҳодиса шӯъбаи тафтишотии раёсати вилоятии хадамоти амнияти давлатӣ нисбати ронанда тибқи қисми 2 банди аи моддаи 182 кодекси ҷиноятӣ вайрон кардани қонунгузории гумрук кори ҷиноӣ оғоз намуда амалҳои тафтишотӣ идома доранд. хадамоти амнияти давлатӣ аз шаҳрвандон даъват мекунад ки дар бораи чунин қонуншиканиҳо тавассути занг ба рақами кӯтоҳи 1520 хабар диҳанд. номи шахсе ки муроҷиат мекунад пурра ҳифз карда мешавад. 40 сол ин рақам ба гуфтан осон аст, аммо дар ноҳияи Учкуприки вилояти Фарғона як муаллимаи фидокор аст ки 40 сол инҷониб дар як мактаб фаъолият кардааст ва шогирдони зиёде тарбия намудааст. чандтан шогирдони ӯ аллакай ба камол расида бо муаллима ҳамкор мебошанд. гузориши навбатии мо оиди фаъолияти муаллимаи соҳиб таҷриба аз ноҳияи Учкуприк Ҳалимахон Эргашова мебошад. вақти дарс фаро расид, занги мактаб боз садо дод. муаллима Ҳалимахон қариб 40 сол боз ин садоро мешунавад. барои ӯ мактаб, дарс ва хонандагони меҳрубон қисми ҷудонашавандаи ҳаёти ӯ шуданд. садои кӯдакон ва мактаби рақами 15 макони азизест ки ба қисми тамоми ҳаёти ӯ табдил ёфтааст. дар тӯли солҳо намуди зоҳирии мактаб тағйир ёфта нав шудааст ва усулҳои таълим бо талаботи замон рушд кардаанд. аммо як чиз ҳамеша бетағйир мондааст: самимият ва муҳаббати муаллим ба хонандагонаш. дарсҳои ӯ ҳамеша пурҷӯшу хуруш, ҷолиб ва пур аз мисолҳои воқеӣ мебошанд. хонандагон забон ва адабиёти русро на танҳо аз китобҳо, балки тавассути суҳбатҳо ва баҳсҳо низ меомӯзанд. Bu kasbga kirishib kelishimga sababchi ustozim Yelena Sergeyevna bo'ladi. Shu ayol menga o'qituvchilik sirlarini, o'ziga xos qiziqarli tomonlarini qalbimga singdirganda va o'z-o'zidan o'qituvchi bo'lib kirib kelganman. 1987-yilda Qo'qon davlat pedagogika institutini bitirib, Uchko'prik tumani 15-umumiy o'rta ta'lim maktabiga ishga kelganman. Dastlab kirib kelganimda hali g'o'r, hech narsani bilmaydigan ustoz bo'lganman, yosh bo'lganman. Ustoz bo'lib shakllanishimda aynan shu maktabdagi rus tili fani o'qituvchisi Mojidaxon ustoz, Surmaxon opa bor edilar. Ana shu ustozlar bilan bir qatorda Tojimatov Muxtorjon domla ustozlik qilishgan. Ustoz mani mana shu holatga kelishimgacha ham olib borganlar. Ustozni darsga tahlilga kirishlari shart emas edi. Eshikni orqasidan zimdan kuzatishardi. Shunga qarab turib ustozlarga baho berishardi. Mana bu joyda xato qildingiz, mana bu yerda to'g'ri gapirdingiz. Ana shu ustozlarni yordamida, o'shalarni qo'l ostida hozirga kelib aytaman, ustoz bo'lib shakllandim va mana shu mendan oldin ishlagan
katta ustozlarimga katta minnatdorchilik bildiraman. امروز در مکتب زیاده از 90 معلم و مربیان کار میکنند. اکثر آنها شاگردان حلیمه خان میباشند. این برای معلمان افتخار بزرگ است. Shu maktabda ishlaganimda shunaqa shogirdlarim borki, ularni onasini o'qitganman, onalaridan keyin qizlarini o'qitdim. Xudo xolasa, nabiralarni ham o'qitish nimasi bor, istagi. Qarangki, onalarini o'qitganimda onalari juda aqlli, xushmuomala, darsga tez javob beradigan ajoyib o'quvchi qiz bo'lishgan. Endi ularning qizlari yana qo'limga keldi. Qo'limga kelib, men o'zimni kasbimga qiziqtira oldim deb o'ylayman. Shu qizim rus tili fani o'qituvchisi bo'lib yetishdilar. Bu qizim nihoyatda o'ziga xos, nima deydi, ustozlarning ichida ilg'or ustozlardan biri hisoblanadi. Nafaqat maktabimizda, balki tuman o'qituvchilari o'rtasida ham, rus tili o'qituvchilari o'rtasida ham o'ziga xos o'rniga ega bo'lgan shogirdim hisoblanadi. Eng sevimli shogirdlarimdan biri. Shogirdlarim yana boshqa maktablarda ham bor, lekin bu ko'z ochib ko'rgan maktabimdagi mana shu qaldirg'och qizimni juda ham boshqacha ko'raman. مکتب سیستمی موثر تعلیمی را که بر اساس کلوب‌های گوناگون درس‌های زبان‌های خارجی و اصول‌های معاصر اساس یافته است تأسیس داده است. طوری که دیرکتور تاکید می‌کند سهم معلم حلیمه خان در این پایه مستحکم بیاندازه است. Maktabimizda ko'plab oliy toifali, birinchi toifali, tajribali ustozlar mavjud bo'lib, ulardan eng tajribalisi deb men Halimaxon Ergasheva ustozni bilaman. Bu ustozimiz nafaqat hozirgi kundagi o'quvchilarni, balki o'zimni ham o'qitgan ustozim hisoblanadilar. Shaxsan maktab rahbari sifatida Halimaxon Ergashevani hayotiy tajribalaridan unumli foydalanish maqsadida maktabimizda ustoz shogird an'anasi yo'lga qo'yilgan. Yosh kirib kelgan ustozlarni to'plab amaliy seminarlar, ular bilan ochiq darslarni birgalikda o'tishni o'z oldilariga maqsad qilib qo'yganlar va bunga erishib kelmoqdalar. بعد از درس حلیمه خان به خانه می‌شتابد. در خانه او و شوهرش سالهای گذشته را در سر یک پیاله چای به یاد می‌آورند. 3 فرزند و 5 نبیره بزرگترین ثروت زندگی آنها میباشند. واقعا هم حیات معلمه فداکار، مادر مهربان و بیبی خوشبخت حلیمه خان به دیگران نمونه عبرت میباشد. بینندگان عزیز، بخش خبری پیام روز دوام دارد و حالا مهمترین خبرهای جهان را توسط صحیفه دنیا 24 پیشکش شما خواهیم کرد. خللدار شدن کشتیرانی در گلوگاه هرمز به تامین خوراکواری نصف اهالی جهان تهدید میکند. بازارهای جهانی با تهدید بی‌سابقه روبرو میشوند، زیرا کشتیرانی در گلوگاه هرمز خللدار میشود و جریان نوری‌های مهم را که استحصال خوراکواری قریب نصف اهالی جهان به آنها وابسته است باز می‌دارد. این باعث بالاروی رکوردی در نرخ‌ها گردیده میلیون‌ها دهقانان و حاصل آنها را در آسیا و آفریقا تهدید کرده است. بحران آواره‌گردی در لبنان با فرار صدها هزار نفر از جنوب شدت گرفته است. در این باره رسانه‌های خارجی خبر می‌دهند. بحران گریزگان در لبنان با فرار صدها هزار نفر از جنوب کشور شدت می‌گیرد. این بحران همچون یکی از عاقبت‌های شدیدترین جنگ دوباره به میان آمد. حکومت برای جایگیر کردن شماره زیادی افراد آواره‌گرد که از جنوب بیروت، جنوب لبنان و شرق کشور آمدند به جدا کردن پناهگاه‌های کلان ادامه می‌دهد. طبق حساب‌های رسمی شماره گریزگان از نیم میلیون نفر گذشته است. هواپیما یعنی سمالیات در فرودگاه پخوکت که بزرگترین جزیره تایلند به شمار می رود فرود آمد. سمالیات هنگام فرود آمدن از خط پرواز لغزیده از آن بیرون رفت. به گفته سیاحان روس در این حادثه کسی آسیب ندیده است. فرودگاه عین زمان موقتا بسته است و پروازها به فرودگاه‌های دیگر روانه کرده می شوند. طبق خبر مطبوعات های دوره خارجی، ذخیره های گاز اروپا به سطح رکوردی کاهش یافتند.
روزنامه پالیتیکو با تکیه به نماینده وزارت انرژتیکی یکی از کشورهای اتحاد اروپا خبر می‌دهد که قطعه از نورسایی ذخیره‌های انرژتیکی خیلی اذیت می‌کشد. از آغاز جنگ در خاورمیانه نرخ گاز در اتحاد اروپا 90% و نرخ نفت 40% افزایش یافته است. طبق تحلیل رسانه‌های محلی جهان عین زمان بزرگترین بحران نفت را در تاریخ از سبب شرایط غیرعادی خود از سر می‌گذراند. بینندگان عزیز، در ادامه لحظه ها ما تا قدر امکان سعی تلاش نمودیم تنها مهمترین خبرهای روز را به شما رسانیم و در همین جا فرصتی که برای بخش خبری پیامی را جدا کرده شده است به پایان میرسد. خیر، سلامت باشید.